тасаввур кунед ки шумо аз кӯталиҳои кӯҳи боло мебароед ки пурра зери кӯрпаи ғафси барф пинҳон шудааст. Ҳар қадам мисли мубориза барои зинда мондан аст. ҳарорати сарди ҳаво тақрибан ба 30 дараҷа расидааст ва бо ҳар сония сармо бештару бештар устухонҳоро фаро мегирад. дар чунин баландӣ ҳаво он қадар тунук аст ки оксиген ба неъмати дастнорас табдил меёбад. нафас кашидан дигар кори оддӣ нест, он ба азоби воқеӣ мубаддал мегардад. нури офтоб ки аз рӯи барфи сафеди чашм хиракунанда инъикосе чашмонро месӯзонад ва ҷаҳонро ба як сафедии бераҳм табдил медиҳад. пойҳо аз масофаи тай карда карахт шуданд. ақл бошад аз фикри он ки то қулла боз чӣ қадар роҳи душвор мондааст азият мекашад. ҳар қадаме ки мегузоред то зону дар барф фурӯ меравад ва бардоштани қадами навбатӣ гӯё тамоми қувваи боқимондаи шуморо талаб мекунад. барои расидан ба чунин ҷой одамон солҳои зиёд маблағ ҷамъ мекунанд. танҳо либосу таҷҳизоти кӯҳнавардӣ ҳазорҳо доллар арзиш дорад. ба ғайра аз ин шумо бояд роҳбалади ботаҷриба дошта бошед, касе ки воқеан медонад чӣ гуна шуморо ба қулла расонад ва аз ҳама муҳим чӣ гуна зинда ба поён баргардонад. аммо дар чунин лаҳзаҳо маблағ дигар аҳамият надорад. шумо кайҳо аз минтақаи марг гузаштаед ва ҳоло ба хатарноктарин қисми тамоми хатсайр наздик мешавед. ин ҷойро гулӯгоҳи шиша меноманд, маконе ки бисёр далерон ҷон бохтанд ва маҳз дар ҳамин ҷо қисмати баъзе қаҳрамонони мо низ ба поён расидааст. гулӯгоҳи шиша дар баландии беш аз 8050 метр ҷойгир аст. ин маънои онро дорад ки то қуллаи асосии К2 ки баландиаш 8611 метр аз сатҳи баҳр аст, ҳанӯз тақрибан 550 метр роҳи марговар боқӣ мондааст. аммо чӣ чиз ин қитъаро то ин дараҷа хатарнок мекунад? барои фаҳмидани ин биёед ба нишебиҳои кӯҳи ваҳмангез сафар кунем. агар шумо дар бораи К2 чизе надонед, пас бояд гуфт ки он дуюмин қуллаи баландтарини ҷаҳон аст ва танҳо аз Эверест пастар мебошад. аммо сарфи назар аз ин, бисёри кӯҳнавардон К2-ро аз Эверест ҳам хатарноктар мешуморанд. он аз лиҳози техникӣ яке аз душвортарин кӯҳҳои рӯи замин аст. дар Эверест ба ҳисоби миёна ба ҳар 100 нафаре ки ба қулла мерасанд, тақрибан 6 ҳолати маргрос меояд, вале дар К2 ин нишондод қариб 2 баробар зиёдтар аст, тақрибан 14 нафар. сабабаш ҳам маълум аст. обу ҳавои пешгӯӣ нашаванда, сангрезаҳои доимӣ, қитъаҳои ниҳоят душвори кӯҳнавардӣ ва албатта ҳамон гулӯгоҳи шишаи машҳур. тибқи ҳисобҳои тахминӣ то имрӯз танҳо тақрибан 700 нафар тавонистанд ба қуллаи К2 бирасанд. дар ҳамин ҳол дар ин кӯҳ 96 нафар кӯҳнаварди ҷасур ҷон бохтааст. дар чунин шароити бераҳм як қоидаи нонавишта вуҷуд дорад: ҳар чӣ рӯй диҳад, аввал худро наҷот деҳ. агар ба сомонаҳои ширкатҳое назар кунем ки фатҳи К2-ро пешниҳод мекунанд, баъзе нархҳо шуморо дар ҳайрат мегузоранд. як бастаи оддии хатсайри кӯҳнавардӣ тақрибан 35 000 доллар арзиш дорад. ба он ғизои махсуси баландкӯҳӣ, сӯзишворӣ, хаймаҳо ва 3 баллони ҳаётан муҳими оксиген дохил мешаванд. илова бар ин, барои шерпае ки таҷҳизоти шуморо мебардорад, боз 1 ё 2 баллони дигар низ зарур мешавад. агар шумо маблағи бештар дошта бошед ва хоҳед эҳтимоли муваффақиятатонро зиёд кунед, метавонед бастаи гаронтареро интихоб намоед ки арзишаш аз 50 000 доллар ҳам зиёдтар аст. дар чунин ҳолат ба шумо 10 баллони оксиген ва 2 шерпа дода мешавад. аммо ин маблағҳо ҳанӯз таҷҳизоти шахсии шуморо дар бар намегиранд. барои чунин экспедитсия либоси махсуси гармидиҳанда, дастпӯшакҳои касбӣ, GPS трекер, кошки кӯҳнавардӣ, айнакҳои махсус ва ҳатто ратсия лозим аст. ҳамаи ин вобаста ба сифати таҷҳизот метавонад аз 5 то 10 000 доллари дигар арзиш дошта бошад. вале новобаста аз он ки чӣ қадар маблағ сарф мекунед, зинда мондани шумо ҳеҷ гоҳ кафолат дода намешавад. ҳар касе дар наздикии қулла ҷон диҳад, бо эҳтимоли зиёд ҷасадаш ҳамон ҷо дар миёни яхҳо абадан боқӣ мемонад. зеро амалиёти наҷот ё поён овардани ҷасад бисёр хатарнок аст ва аксар вақт метавонад ҷони боз чанд нафари дигарро низ дар хатар гузорад. дар биёбони яхбастаи кӯҳҳо танҳо як қонун амал мекунад: қавитарин зинда мемонад.
маҳз ҳамин воқеият дар сарнавишти муҳаммад ҳасан сабт гардид. боркаше ки дар гулугоҳи шиша хатарноктарин қисми К2 ба вазъияти даҳшатнок гирифтор шуд. марги ӯ 27 июли соли 2023 тамоми ҷомеаи кӯҳнавардонро такон дод ва баҳсҳои сахтеро дар бораи ахлоқи инсон дар баландтарин нуқтаҳои ҷаҳон ба миён овард. муҳаммад ҳасан ҳамчун боркаш дар ширкати Layla Peak Expedition фаъолият мекард. ин ширкат сафарҳои кӯҳнавардиро дар қаторкӯҳҳои Қарақорум ташкил мекунад. ин маҳз ҳамон ҷоест ки К2 ҷойгир шудааст. баргардем ба саволи асосӣ: чаро гулугоҳи шиша ин қадар марговар аст? дар ҳар кӯҳи баланд вақте инсон ба баландии тақрибан 8000 метр аз сатҳи баҳр мерасад, вориди минтақае мешавад ки онро минтақаи марг меноманд. болотар аз ин баландӣ ҳаво чунон тунук аст ки шушҳо барои расонидани оксиген ба хун бо тамоми қувва кор мекунанд. бемории шадиди баландкӯҳӣ оғоз мешавад ва агар оксигени кофӣ нагиред, бадан тадриҷан аз кор мемонад. гулугоҳи шишаи К2 дар баландии 8047 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. яъне маҳз дар ҳамин ҷо ҷисми инсон ҳанӯз кӯшиш мекунад ба шароити хатарноки баландкӯҳӣ мутобиқ шавад. аммо бадбахтона ин танҳо оғози мушкил аст. ин қитъа дорои як хамии бисёр нишеб мебошад ки аз болояш пиряхҳои азим овезонанд. ин маънои онро дорад ки ҳар лаҳза хавфи тарма ё фурӯрехтани пораҳои ях вуҷуд дорад ва маҳз дар ҳамон рӯзи фоҷиавӣ ин ҷой бераҳмтар аз ҳар вақти дигар буд. тақрибан соати 2:30 шаб дар торикии яхбастаи К2 қатори дарози кӯҳнавардон оҳиста оҳиста аз миёни гулугоҳи шиша ҳаракат мекарданд. ин охирин талош барои расидан ба қулла буд. бисёриҳо тамоми қувваи худро истифода мебурданд, зеро орзу доштанд рекорд гузоранд ё ниҳоят номи худро дар таърихи кӯҳнавардӣ сабт кунанд. агар он рӯз ба қулла намерасиданд, маҷбур мешуданд экспедитсияро қатъ намуда ба хона баргарданд. мавсими кӯҳнавардӣ ба анҷом мерасид ва дигар имкони идома вуҷуд надошт. барои бисёриҳо ин шояд ягона имкон дар тамоми ҳаёт буд. муҳаммад ҳасан ки дар ширкати Layla Peak Expedition кор мекард, вазифадор шуда буд дар роҳ ресмонҳои эҳтиётӣ насб кунад, то дигар кӯҳнавардон тавонанд бехатар ҳаракат намоянд. дар чунин баландӣ маҳз ҳамин ресмонҳо роҳи байни зиндагӣ ва маргро муайян мекунанд. фоҷиа замоне рух дод ки ногаҳон аз нишебии кӯҳ тарма фаромад. тӯдаи барф чандин кӯҳнавардро зер кард ва муҳаммадро аз по афтонд. ҳангоми суқут ба ниқоби оксигенияш осеб расид. дар минтақае ки ҳатто чанд нафаси иловагӣ метавонад ҳаётро наҷот диҳад, чунин ҳодиса тақрибан ҳукми марг буд. яке аз шоҳидони ҳодиса, кӯҳнаварде бо номи Али Пепер, баъдтар гуфт: мо тавонистем ӯро берун кашем. дар аввал ҳанӯз зинда буд, аммо наҷот доданаш қариб ки ғайриимкон менамуд. баъдан дигарон маҷбур шуданд аз болои ӯ гузашта ба сӯи қулла ҳаракат кунанд. барои эҳтиром ба муҳаммад дар бисёр наворҳо симои ӯро норавшан карданд, аммо сабтҳое ки аз он шаб боқӣ монданд нишон медиҳанд ки ӯ дар миёни роҳ хобида аз дигарон кӯмак мепурсад. аз сардии шадид ва норасоии оксиген дигар ҳатто ҳаракат карда наметавонист. бо вуҷуди ин қариб касе намеистод. аксари кӯҳнавардон танҳо дар бораи қулла фикр мекарданд. барои баъзеҳо ин шояд орзуи тамоми умр буд, барои дигарон рекорд, обрӯ ва ё шӯҳрат. наворҳои дрон нишон медоданд ки муҳаммад тақрибан 3 соати дигар ҳам ҷунбиш мекард. ӯ то охирин лаҳза умед дошт ки касе дасташро мегирад, аммо кӯмаке ки интизораш буд ҳеҷ гоҳ нарасид. қабл аз ин ҳодиса шерпаҳои гурӯҳе ки ба насби ресмон машғул буданд, чандин маротиба ба муҳаммад гуфта буданд ки баргардад. онҳо медиданд ки либос ва таҷҳизоти ӯ барои чунин ҳарорати марговар муносиб нестанд, аммо ӯ рад кард ва ҳамроҳи дигарон боло рафтанро идома дод. шерпаҳо ва боркашҳо ҳар сол ҷони худро ба хатар мегузоранд то муштариёни сарватманд тавонанд қуллаҳое ба мисли К2 ва Эверестро фатҳ кунанд. аммо ҳаққи меҳнати онҳо ҳеҷ гоҳ ба хатари воқеие ки паси сар мекунанд баробар нест.
طبق маълумотҳо ширкати Layla Peak Expedition ба Муҳаммад Ҳасан ҳамагӣ 250 000 рупияи покистонӣ дода буд, тақрибан $896. аз ҳамин маблағ ӯ бояд худаш таҷҳизоти заруриро мехарид. эҳтимол Муҳаммад қисми зиёди ин маблағро барои оилааш нигоҳ дошта буд, ба ҷои он ки барои худ либоси гарму таҷҳизоти босифат бихарад. аз назди ӯ гузаштанд. бисёриҳо медиданд ки ӯ ҳанӯз зинда аст ва кӯмак мехоҳад, аммо касе таваккал накард. дар чунин баландӣ кӯмак кардан ба як нафар метавонад ҷони наҷотдиҳандаро ҳам зери хатар гузорад. ин аст воқеияти бераҳми минтақаи марг. аммо Муҳаммад Ҳасан ягона қурбонии Каду нест. ин кӯҳ пеш аз ӯ низ орзуҳои бисёриҳоро дар миёни биёбони яхбаста дафн кардааст. яке аз онҳо Фредерик Эриксон буд, кӯҳнавард ва лижарони шадиди шведӣ ки таҷрибаи азим дошт. ӯ дар шимоли шаҳри Умеёи Шветсия ба воя расида буд, вале қисми зиёди умрашро дар Алпҳои Фаронса дар шаҳри Чамоник сипарӣ карда буд. тобистони соли 2003 ӯ тавонист аз қуллаи Исмоили Сомонӣ дар Тоҷикистон бо лижа поён фарояд. ин қулла 7495 метр аз сатҳи баҳр баландӣ дорад ва яке аз баландтарин нуқтаҳои Осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад. соли 2004 бошад ӯ аввалин шведе гардид ки аз қуллаи марказии Шишапангма, кӯҳи 8027 метра, бо лижа фарояд. фаромадан бо лижа аз қуллаи 8000 метра танҳо ҷасорат не, балки асабҳои оҳанин талаб мекунад. аммо барои Эриксон ҳамин хатарҳо маънои зиндагиро доштанд. ӯ ҳамеша мехост ҳудуди имкониятҳои инсонро васеътар кунад. соли 2005 Эриксон ва дӯсти норвегияш Ҷорден Алмунд кӯшиш карданд аз қуллаи Лейла дар Покистон бо лижа поён фароянд. шароити бераҳми обу ҳаво онҳоро маҷбур кард ҳамагӣ чанд метр пеш аз қулла баргарданд. бо вуҷуди ин онҳо аввалин одамоне шуданд ки аз ин кӯҳ бо лижа поён фаромаданд. баъдтар ҳамон сол ин ду дӯст аз қуллаи Гашербром низ бо лижа фаромаданд. ин дуюмин фаромади Эриксон аз қуллаи 8000 метра буд. аммо соли 2009 рӯйдоди даҳшатноке рух дод, воқее ки баъдтар бисёриҳо онро нишонаи марги худи Эриксон номиданд. ӯ ҳамроҳи дӯсташ Мишел Файт кӯшиш мекарданд аввалин шуда аз Каду тавассути масири Чезин бо лижа поён фароянд. пас аз шабгузаронӣ дар пойгоҳи дуюм онҳо фаромади ниҳоят хатарнокро оғоз карданд. дар аввал ҳама чиз мувофиқи нақша пеш мерафт, аммо дар баландии тақрибан 6400 метр аз сатҳи баҳр лижаҳои Мишел дар рӯи ях лағжиданд. ӯ ба сангҳо бархӯрд ва баъд аз канори девори азими кӯҳӣ ба поён сарозер шуд. Эриксон бо чашмони худ дид ки дӯсташ аз баландии 1000 метра афтод, афтидане ки ҳеҷ гоҳ имкони зинда мондан намегузошт. бо вуҷуди чунин талафоти даҳшатнок Эриксон аз орзуяш даст накашид. баъди марги дӯсту ҳамсафараш ӯ дигар наметавонист орзуи поён фаромадан аз Кадуро раҳо кунад. оё ӯ нишонаҳоро нодида мегирифт? оё кӯҳ аллакай ҳушдораш дода буд? субҳи 6 августи соли 2010 Герлинг Калтенбрунер ва ҳамроҳонаш ба Эриксон ва шарики ӯ Трей Кук ҳамроҳ шуданд. ҳамаашон тасмим гирифта буданд ба қулла расанд ва аввалин нафароне шаванд ки аз Каду бо лижа поён мефарояд. тамоми ҳафта онҳо аз сангҳои бузурге ки аз гарм шудани барф канда шуда аз боло меомаданд худро наҷот медоданд. баъзе сангҳо андозаи туби боулинг доштанд. то расидан ба пойгоҳи чорум кӯҳнавардон ҳатто шабонгаҳ бо тоскулоҳои муҳофизатӣ мехобиданд. аммо Эриксон боз ҳам ақибнишинӣ кардан намехост. гурӯҳ шабона тақрибан соати 1:30 пойгоҳи чорумро ки дар баландии қариб 8000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буд, тарк кард. барфи майда меборид. масофаи дидан ҳамагӣ тақрибан 90 метр буд. боди сахт ба рӯй мезад ва ҳарорат то 15 дараҷа поён рафта буд. сармо чунон сахт буд ки ҳатто дар чанд сонияи кушода мондани даст метавонад ангуштонро хунук занад. бо вуҷуди ин пешгӯии обу ҳаво умедбахш менамуд. гуфта мешуд ки рӯзона вазъ каме беҳтар мешавад. аз ҳамин сабаб онҳо қарор доданд ҳаракатро идома диҳанд. тақрибан байни соатҳои 6:30 ва 7 субҳ дар поёни гулугоҳи шиша шарики Эриксон Трей Кук маҷбур шуд
баргардад. Дастонаш ҳанӯз аз сармозалагие ки ҳафтаҳо пеш ҳангоми барпо кардани хаймаи баландкӯҳӣ гирифта буд, пурра сиҳат нашуда буданд. ҳар қадар болотар мерафтанд, ҳамон қадар хавфи аз даст додани ангуштон ё ҳатто ҷони худ бештар мешуд. аммо худи Фредерик Эриксон тарсро эътироф намекард. ӯ ҳамроҳи Герлинд Калтенбруннер ва ҳамсафари дигаре бо номи Бруно ба сӯи боло ҳаракатро идома доданд. вақте ба гулӯгоҳи шиша расиданд, Эриксон бояд як мехи махсуси кӯҳнавардӣ питонро ба ях ва санг мекуфт, то барои худ ва дигарон такягоҳи эҳтиётӣ созад. дар чунин ҷойҳо ҳар як ресмон ва ҳар як мех метавонад роҳи байни зиндагӣ ва марг бошад. аммо маҳз дар ҳамон лаҳза фоҷиа рух дод. аз боло боз як санги азим ки аз таъсири гармии офтоб ва об шудани барф озод шуда буд, бо суръати баланд ба поён сарозер шуд. дар чунин баландӣ ва дар чунин нишебӣ ҳатто як сония барои гурехтан кофӣ нест. Эриксон натавонист худро канор кашад. санг бо тамоми қувват ба ӯ бархӯрд. зарба чунон сахт буд ки ӯро аз рӯи нишебии яхбаста ҳаво дод. дар як лаҳзаи даҳшатбор ӯ аз канори кӯҳ сарозер шуд ва ба чуқурии зиёда аз 1000 метр афтод. Герлин Калтенбруннер ва Бруно бо чашмони худ диданд ки чӣ гуна ҳамсафарашон ба вартаи беохир фурӯ меравад. онҳо ҳеҷ кор карда наметавонистанд. дар чунин баландӣ ва дар чунин шароит ҳатто кӯшиши наҷот метавонад марги дигаронро низ ба бор оварад. Калтенбруннер баъд аз ин ҳодиса дигар қудрати идомаи роҳро надошт. ӯ аз фатҳи қулла даст кашид ва фавран ба поён баргашт. вақте ба пойгоҳи асосӣ расид, ҳамроҳи шавҳараш Ралф Дуймовиц, онҳо танҳо метавонистанд такрор ба такрор он лаҳзаҳои фоҷиавиро нақл кунанд. марги Эриксон барои бисёриҳо рамзи он шуд ки инсон баъзан чунон ба орзуяш бастагӣ пайдо мекунад ки дигар хатари воқеиро намебинад. вақте ӯ дар оғози гулӯгоҳи шиша суқут кард, лижаҳояш ҳанӯз ба ҷуздонаш баста буданд. то нафаси охирин ӯ аз орзуи худ поён фаромадан аз К2 бо лижа даст накашида буд. аммо К2 танҳо ҷони ӯро нагирифтааст. ин кӯҳ таърихи пур аз қурбониҳои дигарро низ дорост. яке аз шахсиятҳои машҳури дигар Тадеуш Пётровский буд, кӯҳнаварди касбии лаҳистонӣ ки шоҳиди марги ду ҳамсафари худ гардид, вале бо вуҷуди ин ҳаракатро идома дод то замоне ки тақдир худи ӯро низ ба ҳамон сарнавишти талх дучор кард. масире ки сабаби марги ӯ шуд он қадар хатарнок аст ки баъд аз ӯ танҳо як дастаи дигар ҷуръат кард онро такрор намояд. ҳикояи ӯ аз солҳои 1960 оғоз мешавад. он замон ҷавони лаҳистонӣ бори аввал ба кӯҳҳои Татра қадам гузошт. маҳз ҳамон ҷо муҳаббати ӯ ба кӯҳнавардӣ бедор шуд. вақте дар донишгоҳи технологии шаҳри Зесин таҳсил мекард, ин шавқ тадриҷан ба қисми ҷудонашавандаи зиндагиаш табдил ёфт. ӯ ҳанӯз намедонист ки рӯзе ба яке аз маъруфтарин кӯҳнавардони лаҳистон мубаддал мешавад. Петровский махсусан ҳамчун мутахассиси кӯҳнавардии зимистона машҳур гардид. ӯ аз пешсафон ва навоварони ин соҳа буд ва бисёр баромадҳояш бори аввал дар таърих анҷом дода мешуданд. дар байни баромадҳои машҳури зимистонаи ӯ метавон Астролерген дар Норвегия, Ношақ дар Афғонистон, Тричмир, Ракапоши, Дистаҷилсар ва Апи ёд кард. ӯ ҳатто ҳамон кӯҳеро низ фатҳ карда буд ки баъдтар дар он ҷон бохт. К2 ин баромад тобистони соли 1986 анҷом шуда буд. таҷрибаи ӯ бузург буд, аммо кӯҳҳо ба таҷриба аҳамият намедиҳанд. барои онҳо муҳим нест ки ту кистӣ ва чанд маротиба бо марг рӯбарӯ шудаӣ. аввалин рӯбарӯи ҷиддии Петровский бо марг соли 1974 рух дода буд. ӯ ва ҳамсафаронаш Станислав Латало кӯшиш мекарданд ба қуллаи Лхотзе, чаҳоромин кӯҳи баландтарини ҷаҳон бароянд. Станислав на танҳо кӯҳнавард, балки филмбардор ва коргардон низ буд. ӯ 17 декабри соли 1974 ба экспедитсияи ҳимолоии лаҳистон пайваст, то ин сафарро сабт кунад. аммо ӯ таҷрибаи кофии кӯҳнавардӣ надошт ва эҳтимол маҳз ҳамин сабаби маргаш гардид. вақте гурӯҳ аз лагери сеюм поён фаромад, Станислав ба тарқиши пиряхи Кхумбу афтод. ӯ ҳамагӣ 29 сол дошт. ҷасадаш ҳеҷ гоҳ пайдо нашуд ва номи ӯ абадан дар рӯйхати қурбониёни Лхотзе боқӣ монд. боз як фоҷиа соли 1983 рух дод. Петровский роҳбари экспедитсияи зимистона ба кӯҳи Апи буд. ҳамроҳи ӯ кӯҳнаварде бо номи Анҷей Белун қарор дошт.
онҳо тавонистанд ба қулла берасанд, аммо ҳангоми бозгашт аз ҳам ҷудо шуданд. то имрӯз дақиқ маълум нест ки чӣ рух дод, вале эҳтимол Анжей роҳро гум кардааст. ӯ дигар ҳеҷ гоҳ ёфт нашуд ва ҳамчун қурбонӣ бенишони кӯҳ ба ҳисоб меравад. аммо ҳатто ин ду марги даҳшатнок ҳам натавонистанд иродаи шикастнопазири Петровскиро боздоранд. ӯ ҳаракатро ҳамоно идома дод ва мутаассифона марги худи ӯ низ дер напоид. худи Тадеус Петровский рӯзи 10 июли соли 1986 ҷон бохт. танҳо 2 рӯз пеш аз ин фоҷиа ӯ ҳамроҳи ҳамсафараш Ҷерзи Кукузка тавониста буданд аввалин баромад аз тариқи девори ҷанубии Кадуро анҷом диҳанд. ин хатсайр бо номи хатти лаҳистонӣ машҳур аст, яке аз хатарноктарин роҳҳо дар тамоми Каду. масире ки аз тармаҳо, яхпораҳои азими овезон ва сутунҳои нопойдори ях иборат буда, ҳар лаҳза метавонад фурӯ резад. кӯҳнаварди касбии итолиёвӣ Рейнхолд Месснер аввалин шахсе ки танҳо ва бидуни оксигени иловагӣ Эверестро фатҳ кардааст, ин масирро хатсайри худкушӣ номида буд. ва маҳз ҳангоми бозгашт аз ҳамин қулла тақдир ба Петровский зарбаи маргбор зад. пас аз 2 шабонарӯзи азоби беғизо ва беоб, Петровский ва Кукучка поёнфароиро аз тариқи қаторкӯи Абрутси идома медоданд. қувваи ҷисмонии онҳо қариб тамом шуда буд. дар чунин баландӣ инсон на танҳо аз хастагӣ, балки аз камбуди оксиген низ тадриҷан аз дарун хароб мешавад. тибқи гузоришҳо, Петровский кошкиҳои худро таҷҳизоти махсусе ки барои ҳаракат дар рӯи ях зарур аст, аз даст дода буд. барои кӯҳнавар дар чунин шароит гум кардани кошкӣ тақрибан баробар ба ҳукми марг аст. дар баландии тақрибан 7900 метр аз сатҳи бар, ӯ ногаҳон тавозунашро дар рӯи ях аз даст дод. як лағжиши кӯтоҳ кофӣ буд. ӯ аз нишебии яхбаста сарозер шуд ва ба марги ҳалокатбор рӯбарӯ гардид. аммо фоҷиаҳои ин ҳикоя бо ҳамин анҷом наёфтанд. 3 сол баъд 24 октябри соли 1989 ҳамон ҳамсафари ӯ Ҷерзи Кукучка низ дар кӯҳ ҷон бохт. ӯ кӯшиш мекард аз девори ҷанубии Луходзе, яке аз душвортарин масирҳои ҷаҳон, боло равад. ин девор то он вақт ҳатто ҳанӯз кашф нашуда буд. ҳангоми баромад Кукучка аз рисмони кӯҳна истифода мебурд ки онро аз бозори арзон харида буд. вақте лағжид, рисмон тоб наовард ва канда шуд. ӯ ба чуқурии тақрибан 2000 метр суқут кард. ҷасадаш ҳеҷ гоҳ пайдо нашуд. Каду бошад, солҳои баъд ҳам қурбониҳои нав бар ҷо гузошт. соли 2017 Хуан яке аз аввалин чилагиҳое гардид ки тавонист ба қуллаи Анапурна барояд, даҳумин кӯҳи баландтарини ҷаҳон. аммо шӯҳрати асосии ӯ соли 2019 омад. номи Хуан ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шуд, вақте ки ӯ тавонист дар муддати камтар аз як ҳафта ҳам Лохотзе ва ҳам Эверестро фатҳ кунад, бидуни бозгашт ба пойгоҳи асосӣ, бидуни кӯмаки шерпаҳо ва ҳатто бидуни оксигени иловагӣ. ин дастовард ӯро ба яке аз маъруфтарин кӯҳнавардони замони худ табдил дод. аммо ҳамон соле ки баъдтар ҷони худро аз даст дод, ӯ боз бо марг рӯбарӯ шуд. 17 январи соли 2021 Хуан ва кӯҳнаварди каталонӣ Серги Мингот зимистон аз Каду поён мефаромаданд. онҳо бидуни истифодаи оксигени иловагӣ ҳаракат мекарданд, коре ки ҳатто барои бомаҳораттарин кӯҳнавардон ҳам хатарнок аст. дар вақти поёнфароӣ Сержи аз баландии бузург сарозер шуд. вақте гурӯҳи тиббӣ ва дигар кӯҳнавардон ба ӯ расиданд, аллакай дер шуда буд. ӯ ҷон бохт. аммо Хуан ягона шахсе набуд ки пеш аз марги худ аз наздик бо марг рӯбарӯ шуд. ҷон аввалин исландие ки ҳам Каду ва ҳам Луходзеро фатҳ кардааст низ чанд рӯз пеш аз фоҷиаи охирини худ дар амалиёти ҷустуҷӯву наҷот иштирок дошт. ӯ инчунин ба қуллаи Броад дар Покистон низ баромада буд, 12-умин қуллаи баландтарин дар ҷаҳон. моҳи январи соли 2021 як кӯҳнаварди руси амрикоӣ ҳангоми баромади тамринӣ дар қуллаи Пастор гум шуд. ҷон дар амалиёти ҷустуҷӯи ӯ иштирок кард ва ҳамин боис шуд нақшаҳои баромади ӯ ба Каду бо ҳамсафаронаш Хуан ва Муҳаммад Али Садпара ба таъхир рафтад. аҷиб аст, ҳамин тавр не? ҷон ва Хуан ҳамагӣ чанд рӯз пеш аз марги худ ба марг аз наздик нигоҳ карда буданд. нафари сеюми ин гурӯҳ Муҳаммад Али Садпара буд, яке аз маъруфтарин кӯҳнавардони Покистон.
соли 2016 ӯ узви дастае шуд, ки аввалин баромади зимистона ба Нангапарбатро анҷом доданд, кӯҳе ки солҳо ҳамчун кӯҳи қотил машҳур буд. То охири фаъолияти худ Сатпара 8 қуллаи 8000 метрро фатҳ карда буд. ин дастовард боз ҳам таъсирбахштар менамояд вақте мефаҳмид, ки 4 онҳоро ӯ дар давоми як соли тақвимӣ фатҳ кардааст. моҳи феврали соли 2021 Сатпара ҳамроҳи писари 21-солааш Саҷид Сатпара, инчунин Ҷон Снорри ва Хуан Пабло барои баромади зимистона ба Каду муттаҳид шуданд. Саҷид аллакай соли 2019 Кадуро фатҳ карда буд ва хуб медонист, ки ин кӯҳ то чӣ андоза бераҳм аст. шоми 4 феврал гурӯҳ аз баландтарин пойгоҳ берун шуд, то ба охирин баромад дар ҳаёти худ оғоз кунад. вақте онҳо ба гулӯгоҳи шиша наздик шуданд, таҷҳизоти Саҷид ногаҳон аз кор баромад ва эҳтимол маҳз ҳамин чиз ҷони ӯро наҷот дод. танзимгари оксигении ӯ вайрон шуд ва ӯ маҷбур гардид ба пойгоҳ баргардад. аммо Хуан, Сатпара ва Ҷон ҳаракатро ба боло идома доданд. шаби 5 феврал фаро расид, аммо гурӯҳе, ки барои фатҳи зимистонаи Каду баромада буд, ба пойгоҳ барнагашт. онҳо бояд кайҳо бармегашта буданд. соатҳо мегузаштанд, вале аз онҳо ҳеҷ хабаре намерасид. оҳиста оҳиста нигаронӣ ба воҳима табдил ёфт. ниҳоят кӯҳнавардон расман бедаракшуда эълон гардиданд. то имрӯз ҳам дақиқ маълум нест, ки он шаб дар баландиҳои Каду чӣ рӯй дод ва оё онҳо воқеан ба қулла расида буданд ва ё на. аммо тибқи маълумоте, ки баъдтар ҷамъоварӣ шуд, эҳтимолан онҳо ҳангоми поёнфароӣ ба мушкил дучор гардида буданд. хастагӣ, сармо ва норасоии оксиген тадриҷан нерӯи онҳоро аз байн бурд. дар чунин баландӣ инсон метавонад чанд қадам гузорад ва ногаҳон дигар тавони идомаи роҳ надошта бошад. барои пайдо кардани онҳо 2 чархболи артиши Покистон сафарбар карда шуданд. амалиёти ҷустуҷӯву наҷот оғоз ёфт. парвоз дар чунин баландӣ худ як хатар аст. шамолҳои сахт, ҳавои тунук ва нишебиҳои яхбаста кори сарнишинонро бисёр душвор месозанд. аммо сарфи назар аз тамоми талошҳо, на шахси зинда ва на ҳатто ҷасаде ёфт нашуд. моҳҳо гузаштанд. танҳо пас аз 5 моҳ ҳақиқат тадриҷан рӯшан шуд. ҷасадҳои онҳо аз ҷониби гурӯҳи шерпаҳои ширкате, ки барои насби ресмонҳои нав болотар аз пойгоҳ фаъолият мекарданд, пайдо шуданд. тафтишоти баъдӣ имкон дод тасаввуроти тахминӣ дар бораи соатҳои охирини ҳаёти онҳо ба даст ояд. ба назар мерасид, ки Хуан Пабло аз дигарон каме поёнтар фаромада, дар поёни гулӯгоҳи шиша мунтазири ҳамсафаронаш шуда буд. эҳтимол ӯ гумон мекард, ки онҳо низ ба зудӣ мерасанд, аммо он лаҳза ҳаргиз наомад. ҷон Снорри бошад, эҳтимол ҳангоми поёнфароӣ дар ҳолати нимҳушёрӣ ба ресмони эҳтиётии худ печидааст. дар минтақаи марг ақл дигар мисли дар замин будан кор намекунад. норасоии оксиген метавонад қудрати фикр кардан, муайян кардани самт ва ҳатто иҷрои амалҳои оддиро аз инсон бигирад. ба назар мерасад, ки Ҷон дигар нафаҳмидааст, ки дар ресмон дармондааст ва бо қувваи охирини худ кӯшиши ҳаракат доштааст. ҷасади Муҳаммад Али Сатпара низ дар наздикии ӯ пайдо шуд. ҳамаи нишонаҳо ба як ҳақиқати талх ишора мекарданд. ин кӯҳнавардони бисёр ботаҷриба эҳтимол қурбонии сармои кушандаи зимистонаи Каду ва хастагии ниҳоӣ шуданд. ҷисмашон дигар итоат намекард. онҳо танҳо дигар наметавонистанд ҳаракат кунанд. барои бисёре аз одамон тасаввур кардан душвор аст, ки чӣ гуна чунин шахсони пуртаҷриба метавонанд дар кӯҳ аз қувва маҳрум монанд. аммо дар Каду ҳатто тавонотарин инсон ҳам маҳдудият дорад. писари Сатпара, Саҷид Сатпара, баъдтар маҳз ӯ буд, ки дар пайдо кардани ҷасадҳои падар ва ҳамсафаронаш ширкат дошт. барои ҷавоне, ки чанд моҳ пеш бо падари худ дар гулӯгоҳи шиша расида буд, ин на танҳо як амалиёти ҷустуҷӯ, балки рӯбарӯ шудан бо андӯҳи бузург буд. Саҷид барои ин кӯҳнавардони ҷасур маросими муносиб ва видои шоиста ташкил намуд. ӯ намехост онҳо дар миёни яхҳо беном ва фаромӯшшуда боқӣ монанд. вале саргузашти онҳо танҳо яке аз даҳҳо ва садҳо ҳодисаҳои шабеҳ аст. дар кӯҳҳои баланд бисёр вақт ҳатто онҳое, ки ба таври оддӣ аз ҳадди имкониятҳои ҷисмонии худ мегузаранд, оқибат аз хастагии мутлақ шикаст мехӯранд.
дар чунин ҷойҳо ҷасади онҳое ки дигар ба хона барнагаштанд аксар вақт дар ҳамон ҷо мемонад. онҳо ба посбонони хомӯши нишебиҳои яхбаста табдил меёбанд. ёдгории абадии қимате ки инсон баъзан барои орзу, шӯҳрат ё исботи тавоноии худ мепардозад. каъдуро касе воқеан фатҳ намекунад. ин кӯҳ танҳо барои муддати кӯтоҳ ба баъзе одамон иҷозат медиҳад ки ба қуллааш даст расонанд ва баъд боз қудрати худро нишон медиҳад. каъду ҷоест ки дар он орзуҳои шӯҳрат дар миёни яхҳо ях мебанданд, ҷое ки нафасҳои охирини инсон дар байни қуллаҳои хомӯш садо медиҳанд ва акси онҳо гӯё барои ҳамеша дар ҳавои сард боқӣ мемонад. ин кӯҳ ба инсон хотиррасон мекунад ки табиат на душман асту на дӯст. вай танҳо нерӯест ки аз эҳсоси мо болотар меистад. ва шояд барои ҳамин аст ки сарфи назар аз тамоми фоҷиаҳо каъду кӯҳнавардонро ба сӯи худ мекашад, зеро дар паси ҳар кӯшиши фатҳи он орзуи қадимаи инсон пинҳон аст, орзуи расидан ба чизе ки қариб ғайриимкон менамояд. агар ин ҳикояи пур аз ҷасорат, талафот ва муборизаи инсон бо яке аз хатарноктарин кӯҳҳои ҷаҳон шуморо ба андеша бурда бошад, онро ба дигарон низ нақл кунед, зеро чунин саргузаштҳо танҳо дар бораи кӯҳнавардӣ нестанд. онҳо дар бораи интихоби инсон, нархи орзу ва ҳудуди тавоноии инсониятанд.